салом ба ҳама дӯстон. Дирӯз даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд ва имрӯз мо дар YouTube танҳо се бозии асосӣ ва аз ҳама ҷолибро баррасӣ мекунем. Аммо ҳамаи дигар бозиҳое ки баргузор шуданд мо пурра дар канали Телеграми худ муҳокима мекунем ва на танҳо муҳокима, мо дар он ҷо бевосита тамошо мекунем. Бозиҳои калонро пахши мустақим дар сифати баланд ва ҳамзамон бо ман ва дигар мухлисон ҳар як лаҳза ва ҳолатро муҳокима мекунем. Бинобар ин ба роҳат чинед, ба Телеграми ман гузаред. Ссылка дар описанияи видео ва дар комментария гузошта шудааст. Ба мо ҳамроҳ шавед, чунки он ҷо ҳамеша гарм аст. Ҳоло бошад дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. дӯстони азиз, ҳамин тавре ки бисёриҳо пешбинӣ мекарданд, бозии Қайрат ва Реал дар Алмато ба намоиши воқеии қувваҳои нобаробар табдил ёфт. Реал бо исои бузурги 5-0 ғалаба кард ва ин натиҷа на танҳо дар рақамҳо, балки дар худи бозӣ пурра дида мешуд. Ин пирӯзӣ нишон дод ки мадридиҳо имрӯз дар кадом сатҳ қарор доранд ва чаро онҳоро яке аз довталабони асосии Лигаи Чемпионҳо медонанд. Аввал албатта бояд дар бораи Килиан Мбаппе ҳарф занем. ӯ буд қаҳрамони асосии ин бозӣ. Мбаппе чунин бозӣ нишон дод ки ҳатто мухлисони бетараф кайф карданд. ӯ на танҳо гол мезад, балки бо ҳар ҳаракаташ кайфият мебахшид. Хет-Трик, пасҳо, ҳаракатҳои зебо, комбинатсияҳо. Чунин эҳсос мешуд ки ӯ ҳар чизеро ки хоҳад иҷро карда метавонад. Ин дигар танҳо як голзан нест, ин роҳбар ва сарвари ҳақиқии ҳамлаи Реал аст. Ва аз ҳама муҳимаш дида мешавад ки ӯ бо тамоми қувва ба сӯи туби тиллоӣ меравад. Хаби Алонсо бошад дастаашро бо нақшаи дуруст бароварда буд. Қайрат кӯшиш кард бо бозии кушод вуруд кунад, мехост бо ҳамлаҳо ҷавоб диҳад ва ин барои мухлисон шояд зебо менамуд, вале бар зидди Реал чунин роҳ комилан хатогӣ аст. Барои ҳамин бо дастаи қавӣ ту бояд зич бозӣ кунӣ, фазо надиҳӣ, ба муҳофиза нишинӣ ва интизори контратака бошӣ. Аммо Қайрат фазо дод ва ҳамин кофӣ буд. Як зарбаи Куртуа ба пеш, як ҳаракати Мбаппе ва аллакай гол. Аммо дар айни замон бояд бигӯем, барои Алмато ин бозӣ ид буд. Варзишгоҳ пур аз мухлисон. Омадани дастаи машҳуртарин дар ҷаҳон, дидани бозии истороҳо ба монанди Мбаппе ин рӯйдодест ки таърих мемонад. Бале, ҳисоби 0-5 сахт менамояд, вале таҷрибае ки Қайрат аз чунин бозиҳо мегирад бебаҳост. Чунин рақобатҳоро онҳо дар чемпионати дохилӣ намебинанд. Албатта ин ҷо бояд дар бораи Арда Гулер низ гуфт, ҷавоне ки ором ором ба даста нақши бузург мегирад. Имсол аллакай 8 хол аз рӯи низоми голҷамъи пас гирифтааст ки барои бозингари 19 сола натиҷаи беҳтарин аст. ӯ ҳар дафъа нишон медиҳад ки метавонад ба Реал наф расонад ва ояндааш хеле дурахшон менамояд. Хаби Алонсо низ шоистаи таъриф аст. ин ҳамагӣ 15-ум бозии ӯ дар ҳайати Реал буд, вале натиҷаҳо худашон гап мезананд. 12 ғалаба, ҳамагӣ 2 бохт ва 1 мусовӣ. Албатта шикаст аз Атлетико дар Ла Лига ва аз ПСЖ дар ҷоми ҷаҳонии клубҳо буд, аммо дар умум даста боварибахш боз мекунад. Тартиб, интизом ва ҳамоҳангӣ дида мешавад. ҷолиб он аст ки Реал бори аввал баъди 4 сол дар Лигаи Чемпионҳо бо таваффути 5 гол пирӯз шуд. Бори охир чунин натиҷа соли 2021 буд бар зидди Шахтёр. Ин нишон медиҳад ки даста ҳоло на танҳо пирӯзӣ мехоҳад, балки бо изҳори қуввааш мехоҳад бар ҳама фишор оварад. хулоса ин аст, барои Қайрат ин таҷрибаи бузург ва фоидаовар буд, ҳатто агар бохтанд. Барои Реал бошад ин бозӣ бештар як машқ ва нишон додани сатҳи воқеии худ гардид. Ва вақте ки Мбаппе дар чунин ҳолати беҳтарин қарор дорад, худ ба худ Реал яке аз довталабони асосии Лигаи Чемпионҳо мешавад. Ва саволи асосӣ, оё Мбаппе метавонад ҳамин сатҳро то охири мавсим нигоҳ дорад? Агар ҳа, пас шояд аз ҳозир метавон гуфт ки туби тиллои оянда аллакай ба номи ӯ сабт мешавад. дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳо дар Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва аз ҳама муҳимаш ин бозии Барселона бар зидди ПСЖ. ва барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз 1x истифода баред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промои махсус тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин депозити худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. бародарон, дӯстон, Челси як пирӯзии хеле сангин вале барои худ бисёр муҳимро ба даст овард. ҳисоб 1-0 шояд дар рақамҳо оддӣ бошад, аммо воқеан тамоми моҳияти бозиро нишон медиҳад. ин набард бештар ба ҷанги асаб
монанд буд. Ҳамлаҳои хатарнок қариб набуданд ва ҳама чизро як хато ҳал кард. Росташро бигӯем, ин футбол барои тамошобинҳо зебо набуд. Челси то ҳол дар ҳамла сахт бозӣ мекунад. Дастаи Энцо Мареска сохтор дорад, тӯбро бештар идора мекунад, аммо вақте навбат ба ҳамлаҳои ҳалкунанда мерасад, идеяҳо хеле каманд. Дар ин бозӣ ҳамаи чиз бо автоголи рақиб ҳал шуд. Аз худи Челси мо қариб ки ягон ҳамлаи ҷиддии комбинатсионӣ надидем ва ҳамин дар ҳолест ки ба ин ҳаят миллиардҳо сарф карда шудааст. Аммо бояд гуфт, барои Челси муҳим буд ки натиҷа бигирад, на тамошобоб нишон диҳад. Пас аз оғози ноумедкунандаи мавсим ва танқидҳои зиёд, ҳар як ғалаба барои онҳо мисли ҳавои тоза аст. Ин пирӯзӣ метавонад каме ба бозингарон бовариро баргардонад, ба онҳо нишон диҳад ки ҳатто дар чунин шароити вазнин метавонанд хол гиранд. Бале, бозӣ зебо набуд, аммо аксар вақт ҳамин гуна пирӯзиҳои ифлос заминаи устуворӣ мешавад. Акнун дар бораи Бенфика ва Жозе Маурино. Дастаи ӯ бозиро ба таври маъмулӣ барои худ оғоз кард. Дар дифоъ нишастан, мисли ҳар вақта тактикаи Жозе автобус. Дифоъи зич, ҳеҷ гуна хафнокӣ дар пеш. Дар нимаи аввал ҳатто ҳимоятгарони марказии Челсиро касе фишор намедод. Нақшаи Маурино ин буд ки танҳо фазо бандад ва интизор шавад ки имконият пайдо мешавад. То як ҳад кор мекард. Эруснес чанд бор хатарнок аз хафу ворид шуд, аммо баъди он голи тасодуфӣ ки аз автогол омад равшан шуд. Бенфика намедонад ки чӣ гуна бояд аввалин рақамро бозад. Маурино кӯшкар тактикаро тағйир диҳад, ба схемаи 4-2-3-1 гузашт. Бозингаронро боло тела кард, вале ин фоида накард. Захираи бозингарони Бенфика ҳоло кофӣ нест то фишори доимиро нигоҳ доранд. Ҳамлаҳояшон ба лаҳзаҳои ҷудогона бастагӣ дошт. Як бор Эруснес, як бор Павлидис, аммо система ва нақшаи равшан набуд ва баъди он ки Эруснесро иваз карданд, тамоми умеди камбек аз даст рафт. Ҷолиб он аст ки барои Маурино боз як бохт аз Челси илова шуд. Ин даста барои ӯ махсус аст, клубе ки дар он борҳо таърих навишт, аммо ҳамзамон клубест ки бештар аз дигарон ӯро ҷазо медиҳад. ҳоло дар омор боз як бохти дигар бар зидди собиқ дастааш сабт шуд. Агар ба Челси баргардем, саволи асосӣ ҳамин аст: минбаъд чӣ мешавад? Ғалаба бар Бенфика хуб аст, вале баъди чанд рӯз онҳо бо Ливерпул бозӣ доранд ва дар он ҷо бо як автогол ҳеҷ чиз ҳал намешавад. Ин даста бояд бештар кор кунад, идеяҳои нави ҳамлавӣ пайдо кунад, чунки танҳо бо завқ ва лаҳзаҳои инфиродӣ дар сатҳи Лигаи Чемпионҳо дур намеравӣ. Дар охир бояд гуфт, мухлисон албатта аз 3 имтиёз хурсанданд, зеро барои Челси муҳимтарин чиз ҳамин буд, натиҷа. Аммо агар ба оянда назар кунем, бозии чунин сатҳ саволҳои зиёд мегузорад. Ин ҳамаи сарфҳо, ин ҳамаи трансферҳои гарон, вале дастае ки танҳо бо автогол Бенфикаро мебарад. Хулоса ҳамин, Челси як қадами пеш гузошт, вале роҳ то устувории ҳақиқӣ ҳанӯз хеле дароз аст. Барои Бенфика бошад, ин як дарси муҳим шуд. Дар Аврупо танҳо бо дифоъи зич наметавонӣ зинда монӣ, нақшаи иловагӣ бояд дошта бошӣ ва Маурино то ҳол ҳамин нақшаи дуюмро ёфта наметавонад. Бародарон, Ливерпул боз як бохти дигар гирифт. Ин аллакай дуввум шикаст паиҳам аст ва ин ҳолат ҷиддӣ нигароникунанда шудааст. Агар мағлубият аз Кристал Пелас дар Лига ҳанӯз метавонист ҳамчун як садамаи тасодуфӣ шаҳр дода шавад, пас бозии дишаба дар Истанбул бо Галатасарай нишон дод ки мушкилоти даста хеле амиқтаранд ва чизе ки бештар ташвишовар аст ин аст: дастаи Арне Слот ҳоло мисли як гурӯҳ бозингарон менамояд ки ҳамагӣ аввалин бор як ҷамъ шуданд ва ҳанӯз намедонанд ки чӣ тавр бо якдигар бозӣ кунанд. Аз ҳамла сар мекунем. Состав пур аз бозингарони нав ва гаронқимат аст. Александр Исак, Флориан Вирц, Хуго Экитеке, садҳо миллионҳо евро сарф шуд, аммо натиҷа ҳоло сифр. Вирц ки бояд қувваи эҷодӣ мебуд, боз як бозии хомӯш гузарон. Бисёр тӯбро аз даст дод, ҳеҷ як паси хавфнок надод, ҳеҷ чизеро тағйир дода натавонист. Бо Исак ҳам ҳамин ҳол. Ӯ худро дар майдон гум мекунад, нақшаашро намедонад. Ин нишон медиҳад ки Ливерпул имрӯз бо вуҷуди сармоягузориҳои бузург ҳеҷ як системаи ҳамла надорад. Аз тарафи дигар муҳимтарин стунҳои даста ё набуданд, ё дар шакли хуб нестанд. Дриблинг нест, фикри эҷодӣ нест, импровизатсия нест. Ягона шахсе ки кӯшиш мекард дастаро пеш барад, Доминик Собослай буд, вале ӯ танҳо аст ва бар зидди дифои пурқуввати турко коре карда натавонист. Акнун дар бораи мураббӣ Арне Слот ҳоло монанди як шахсе менамояд ки худ намедонад чӣ мехоҳад. Экспериментҳои тактикии ӯ хеле аҷибанд. Собослай дар ҷои муҳофизи рост, Исак дар тарафи чап, Вирц ки ду бозии паиҳам ҳеҷ чиз наофарид, боз тамоми 90 дақиқа дар майдон монд. Ин ҳама монанди бетартибӣ менамояд. Метавон
Ҳамон гуфт ки раванди бозсозӣ идома дорад, аммо ин баҳона дигар кор намекунад. Зеро акнун мо мебинем ки на танҳо бозсозӣ, балки талафоти тамоми структура ҳаст. Мушкили асосӣ набудани тавозун. Ливерпул бозингарони ҳамлавиро харид, аммо дифоъро тақвият надод. муҳофизони марказӣ сустанд. муҳофизони флангӣ Керкез ва Фрипонг ҳоло сатҳи баландро нишон намедиҳанд. ба ҳамла қариб ки ҳеҷ кӯмак намекунанд. На прострел, на навес, на зарбаи дуруст. дар ҳоле ки собиқ дуэт Робертсон ва Трент Александр-Арнолд барои дастаи солҳо яке аз силоҳи асосӣ буд. бозӣ бо Галатасарай ҳамашро ошкор кард. туркҳо бо нақшаи оддӣ ворид шуданд. фишори зиёд нагузоштанд. бо интизом бозӣ кардан ва медонистанд ки Ливерпул дер ё зуд хато мекунад. ҳамин тавр шуд. баъди он онҳо дифоъро бастанд ва дигар имконият надоданд. ва ин ҷиддитарин чизест ки мухлисонро ғамгин мекунад. Ливерпул ягон нақшаи бена дошт. дар баробари ин дида мешавад ки дастаи англис аз ҷиҳати равониам мушкилӣ дорад. бозингарон калонанд, номҳои машҳуранд, вале рӯҳи даставӣ нест. ҳар кадом мисли ҷазираи ҷудо бозӣ мекунад. агар ҳамин ҳолат идома ёбад, ягон трансфери гарон наметавонад онҳоро наҷот диҳад. агар ба ҷадвали лигаи Англия нигарем, он ҷо Ливерпул дар ҷои аввал аст. аммо ин ҷои аввал бештар аз рӯи календар ва эпизодҳои инфиродӣ аст, на аз рӯи сифати бозӣ. акнун ки рақибони ҷиддӣ пайдо шуданд, тамоми камбудиҳои якбора ошкор шуданд. дар пеш Челси ва Манчестер Юнайтед. агар даста зуд ислоҳ нашавад, буҳрон метавонад дароз шавад ва мухлисоне ки ба афсонаи Ливерпули нав пас аз Клоп бовар доштанд, аллакай мефаҳманд ки ба ҷои афсона як воқеияти таҳлро гирифтанд. хулоса ҳамин бародарон, Ливерпул на танҳо аз Галатасарай мағлуб шуд, ӯ аз худ мағлуб шуд, аз нофаҳмии тактикӣ, аз бисару сомонӣ дар майдон ва аз набудани ҳамоҳангӣ. агар Арне Слот дар ҳафтаҳои наздик роҳи ҳаллро наёбад, ин мавсум метавонад ба як фоҷиа табдил ёбад. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.